افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. шом бахайр бачаҳои азизу меҳрубони ман, хуш омадед ба мавҷи радиои тоҷикистон. имрӯз ман бароятон афсонаи ҷувори якро мехонам. афсонаи халқи тоҷик. омода ҳастед? хеле хуб, ин тавр бошад, гӯш кунед. будааст набудааст, як ҷувори як будааст. вай дар даруни як халтача ҳамроҳи ҷувориякҳои дигар баҳорро мунтазир шуда менишастааст. вай, баҳор мешавад, маро ба замин мекоранд, месабзам, калон мешавам, барг мебарорам, дона мебандам, донам шира мегирад, мепазам, олам аз авлодам пур мешавад. орзу мекардааст ҷуворияк. ҳама маро модари мо, саравлоди мо гуфта иззату эҳтиром мекунанду дӯст медоранд. аммо рӯзе ӯро ҳамроҳи шариконаш аз халта бароварданду бирён карданӣ шуда ба деги тафсон андохта кофтан гирифтанд. дег хеле тафсида, ҷувориякҳо суб сурх шуда ба кафидан сар карданд. ҳамон ҷуворияк дар ҳоли сурхӣ фикр кардааст, ки агар боз андаки дигар дар дег монам, бирён мешавам. ӯ фикри аз ин бало халос шуданро кардааст. вай бо ҳамин фикр ҳуппе аз дег паридаасту тӯппе ба лаби оташдон афтидааст. баъд ҷуворияк ҷонам халос шуд гуфтааст, ки як аловак аз даруни оташдон ӯро дида пурсид: ҳой, ҷуворияк, куҷо меравӣ? куҷо меравам мегӯӣ? гуфтааст ҷуворияк. ман худамро аз марг халос кардам. акнун ба саҳрои васеъ, ба ҷои хушобу хушҳавои сероб рафтаниам. маро ҳамроҳат намегирӣ? илтимос кардааст аловак. агар ман дар ин ҷо боз як дами дигар монам, сӯхта хокистар мешавам. майлаш биё, гуфтааст ҷуворияк. аловак хурсанд шуда аз оташдон баромадаасту ҳардуяшон ғелон мерафтанд. ҷуворияку аловак рафта истода буданд, ки як хасак онҳоро дида пурсидааст: ҳа, ҷуворияку аловак, даст ба даст дода ба куҷо рафта истодаед? моро мепурсед, гуфтааст аловак. мо нобуд шуда истода будем, гурехта ҷонамро халос кардем. акнун ба ягон ҷои ором рафта зиндагӣ мекунем. ҷуворияк сар ҷунбонида гапи аловакро тасдиқ кардааст. эй ҷураҳои азиз, маро ҳам ҳамроҳ гиред? зорӣ кардааст хасак. набошад маро ҳам пешрӯбӣ карда ба даруни ахлот мепартоянд ва ё пешдаргирон карда ба оташдони тафсон ҳаво медиҳанд ва ман нест мешавам. хуб, ҳамроҳи мо биё, пешниҳод карданд ҷуворияку аловак. баъд ҷуворияку аловак ғелон, хасакпарону ларзон, ҳар се шодикунон гапзанон ба роҳ даромаданд. чанд вақт роҳ гашта ба лаби ҷӯйӣ расиданд. оби ҷӯйча шилдиркунон дар зери нурҳои офтоби ҷаҳонтоб медурахшид. аз ин ҷӯйча чӣ хел мегузарем? ҳайрон шудааст хасак. биё лаблаби ҷои рафтан гирем. Дар ягон ҷо куприк будагист. Аз куприк мегузарем.
пешниҳод кардааст аловак. Кӯпрук кофтанамон фоида надорад. Илоҷи гузаштан ҳаст. Ту хасак кӯпрук шав. Ману аловак аз болои ту мегузариму баъд туро ба он тараф кашида мегирем. Хасак хуб гуфта кӯпрук шудааст. Ҷуворияк зуд аз болои ӯ ба он тарафи ҷӯйча гузаштааст. Аловак бошад дар лаби ҷӯйча истода фикр кардаасту нагузаштааст. «Ҳа, аловак, тарсиди чӣ?» тана задааст ҷуворияк. Ту тарсончак будаию? Ман надониста туро ба худ шарик кардам. Ин гапи ҷуворияк ба аловак сахт расид. Вай суб сурх шуд. «Не, ҷуворияк, ман тарсончак нестам», гуфтаасту ба болои хасак баромадааст. Чанд қадам мондааст ки хасаки кӯпрук лап кунон дар гирифтааст. Ҳар ду ба даруни об афтоданд. ҳамон замон аловаки бечора хомӯш шуда пораҳои хасакро об гирифта бурдааст. Ҷуворияк ин ҳодисаро дида аввал тарсону нолон, баъд гирёну ҳайрон шуд. «Оҳ, мани нодон, дурустакак фикр накардам. Оҳ, таъна зада ҷӯйраяконамро нобуд кардам», гуфта афсӯси бисёр хӯрдааст. Пас аз ин дили ҷуворияк ҷойи дигарро нахоста дар ҳамон лабаки ҷӯй ба қабати замин даромадааст. ҳамон вақт тобистон будааст. тобистон гузашта тирамоҳ омадааст. оби ҷӯй ях карда зимистон ҳам гузаштааст. баъд ҳаво гарм шуда баҳор омадааст. дар лаби ҷӯй сабза дамида, гулҳои зарду сурх рӯида, райҳону занҷабил баромадааст. дар миёни онҳо аз ҳамон ҷое ки ҷуворияк даромада рафта буд, як бех ҷувори макка неш задааст. ҷувори макка рӯз аз рӯз калон шуда, се буғум баста қад кашидааст. баъд ҷувори макка дон гирифта, донаҳояш пухта расиданд. донаҳои ҷуворияки аз дег гурехта доимо аловаку хасакро ёд мекарданд. бо гузашти солҳо гирду атрофи ҷӯй ҷувори макказор шуд, вале донаҳои ҷуворӣ аловаку хасакро фаромӯш накарданд. бачаҳои меҳрубони ман, ин буд афсонаи ҷуворияк. ба шумо ин афсона писанд омад ё не? аз шумо хеле ва хеле хоҳиш мекунем ки фикру андешаҳоятонро нисбати ин афсона навишта ба мо бифиристед. хайр, бачаҳо, то вохӯрии оянда. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.